пеш аз видеоро сар кардан як канали бародар ба шумо тавсия метавонам ки дар ин канал хариду фурӯши хона, замин, мисол бо дигар намудҳои техника ҳаст. агар мисол шумо ҳам хоҳед ки ягон хонатона ба фурӯш монед ё ки заминтона ё дигар намуд техникатона дар ҳамин бародар муроҷиат мекунед. бародар объявлени шуморо дар каналаш ҷо мекунад. барои ҳамин номи канал ҳамватан TG бидироем ва дар канал подписатсия кунед. салом ба ҳама бародарон, ин канали Аҷоиб ТВ аст. қариб ки бисёри подписчикои ма барои гӯштин дар канали ма подписатсия кардагиянд. ба ҳамин хотир ман хостам ки дар бораи яке аз паҳлавонҳои номии Тоҷикистон, яъне Наби Муҳаммад Хоркашов як видеоролик тайёр кунам, яъне дар бораи мусобиқаҳои Наби Муҳаммад Хоркашов маълумот дар бораи ки кадом сол чанд медал гирифтагӣ аст. то ҳозира мумкин бисёриҳо бидонанд, мумкин баъзеҳо надонанд. хоб донистан иам барои мухлисои Наби Муҳаммад Хоркашов ва барои ҳамаи мо хуб аст. ба ҳамин хотир хостам ки дар бораи мусобиқаҳои кадом сол дар куҷо чӣ намуд медал гирифтааст, чанд медал гирифтагӣ аст, хостам маълумот ҷамъ кунам ва барои шумо видео тайёр кунам. хоб марҳамат, гӯш кунед ва тамошо кунед. Наби Муҳаммад Хоркашов 18 апрели соли 1987 дар шаҳри Қурғонтепа таваллуд шудааст. Наби Муҳаммад Хоркашов 10 карата чемпиони Тоҷикистон ва 8 карата чемпиони Азия ва ҷаҳон мебошад. аввалин медале ки ӯ соҳиб гаштааст дар чемпионати Азия дар соли 2007 мебошад. Наби Муҳаммад Хоркашов асосан 7 медал, 2 медали тилло, 4 медали нуқра ва 1 медали биринҷӣ гирифтааст. медалҳое ки дар чемпионати Азия гирифтааст: якум соли 2007 дар Ташкент дар ҷумҳурии Ӯзбекистон ҷои якумро дар вазни то 100 кг гирифтааст. дуюм медали тиллое ки гирифтааст, ин ҳам дар чемпионати Осиё соли 2015 дар шаҳри Атирау Қазоқистон ҷои якумро, яъне медали тиллоро дар вазни аз 100 кг боло гирифтааст. ва медалҳое ки дар чемпионати ҷаҳон гирифтааст: якум соли 2008 дар Санкт-Петербург дар Федератсияи Русия ҷои сеюмро, медали биринҷиро дар вазни то 100 кг. дуюм медале ки дар чемпионати ҷаҳон гирифтааст соли 2009 дар шаҳри Салоники, Гретсия, яъне медали нуқраро дар вазни то 100 кг гирифтааст. сеюм медали нуқрае ки гирифтааст соли 2010 дар Ташкент, ҷумҳурии Ӯзбекистон ҷои дуюмро дар вазни то 100 кг. ва чорум медале ки гирифтааст дар соли 2015 дар шаҳри Касабланка, Марокко ҷои дуюмро, медали нуқраро, яъне дар вазни аз 100 кг боло гирифтааст. ва охирон медале ки ӯ гирифтааст соли 2017 дар Федератсияи Русия дар вазни аз 100 кг боло дар шаҳри Сочи соҳиб шудааст. ба ғайр аз медал гирифтан мисол чемпион шудан, бо дар ҷумҳурии Тоҷикистон, махсусан дар вилояти Хатлон, қариб ки ҳар сол шоҳҷоизаро соҳиб мешавад. лекин Наби Муҳаммад Хоркашов худаш дар суҳбати телефонӣ гап зада ки ба ҳамин хотири ҳамин шиканҷаҳо як орзу дорум ки яъне дар чемпионати ҷаҳон соҳиби медали тилло шавам ва дигар ягон орзу надорам. من تیارم مسلمه شاو بگه من هم امید آرزو دارم که برم چمپیون شم که برم تاجیکستان یک بار زیاده 40 سال شده بابای سرمومی نه یگان آدم چمپیون شدگی نیست 4 بار یگانه آدم تیاج من دیگم شدگی هم امید آرزو دارم که یک بار مدال طلا رو بیارم من که به خاطر هم که مهنت ها و شکنجه یک بار همین پرچم تاجیکستان در دنیا یکم بخیده همین امید آرزو دارم من یگان چیزی دیگه ندارم. خب این همین بود موضوع امروزه ما برادرجانا. انشالله گویم بهارم نزدیک شد ایستاده است. در کجایی که گوشتین شوه انشالله دسترس میکنیم، برای شما نشان میتیم، برای که بسیاری подписчикои ма ба хотири гӯштин, ба хотири тамошои гӯштин бисёри бародарони муҳоҷирам ма хоҳиш мекунам ки гӯштин парто. худованд ҳаматона нигаҳбон бошад. касоне ки дар ғарибиянд иншолло дар куҷо як гӯштин шава мо дастрас кунем, сёмка карда тонем ба дастмон бираса, ҳатман барои шумо нишон медиҳем.
барои ҳамин қадр лайк монед, дар канал подписатсия кунед. хайр дар паноҳи худо бошед.